Як краска мехари сарма краска кна. Кай кардӣ корро? Мегум дар ҷо тари кис лесида ки мегӯй медунам. Мегум ко ту просто история мана намедуни ки чӣ одам. Ҳози гуфтӣ ки киси ҳамара лесидам, ай митра намелесам, значит ай Ритара лесидагӣ, ай Юлияра. Ай Ритара ку да болош тари қамчои рехтагӣ майта ширинова. Садар хукм, ай Юлияра чӣ? Аюра асал қатӣ. Асал қатӣ? Ай мана баъд ба чӣ мелесӣ? Айтра бо миёй мохбо ягон ягон ови набота, ягон варения, ягон сметана, метана. Аки сметана ширин нест, дурӯғ нагӯ, сметана нея. Хай варени зардулия, шафтулия. Чанд кис лесидаи сағира? Эм халесидагием ки. Э не. Ой сари дар хукм. Ва мембри ай наблесӣ. Не, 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 ман нафаҳмидам ки ту чӣ нагане ба худо бовар ки э ик саблеси куи занак дига мембра да болод. Манам чочагнои тунам тари фиртас мекашам. Чӣ гуфтӣ я бори дига гу роз дилим мекафай хурсанди ма. Мегум ам чочагнои тунам фиртас мекашам. Гӯшаша чӣ гӯшаша? Ай мембрум, ай аз мекафум холид. Киштим ба худо бовар кун. Мембриам гапота барах бугӯй. Охи ташки кади дига мемезум даисро. Ба чӣ кор менӣ? Оли биё, оли биё, баъд оли. Ман пага саҳари соати 6 ҳамуҷам. Хай чӣ гап надора, ох мегум ку тампуно зинда бошам. Мешумуш тозааш мекунам. Пешай рафтанам гуфтӣ ох ку? Баъд бӯй ки бини тана тагриб шикасти типикаду. Эй холиқ, эй холиқ. Алай табгу, эй сағира. Баъд дар куҷо успед каю бевар айта асал шаки диёли бе. Ҳай. Ӯ бевар. Ай. Ӯ бера, ӯ беварам нам тариш кардагим ки занг. Занг. Оҳо, прямой ҳамин тинж кардагӣ ки ган зангт мезананд. Охи гаранг ҳами ман медунам тура ту чӣ хелӣ. Ҳар вақте ки ҳами ма куҷо шудӣ? Э блядь, мишай додӣ.